асон мо санҷиши молекуляр анализ гузарондем аз ҳар як нектари он гулҳое ки занбурони асал аз онҳо нектар меоранд. So the full results are on the Phytoscience website, but this just shows the diversity of pollinators that were feeding on one flower, so Heath Speedwell. натиҷаи тадқиқоти пурра дар сомонаи вебсайти Phytoscience мебошад ки ба дастрасии шумо ҳаст. вале дар ин ҷо нишон додааст ки кадом намуди гулҳоро занбурони асал ва дигар ҳашаротҳо истеъмол мекунанд. And while honeybees are very important, other pollinators are also important. дар ҳоле ки занбурони асал бисёр муҳим ҳастанд, дигар гардолудкунандагони гул низ вазифаи худро доранд дар табиат. So for example, hoverflies, so Diptera, their larval stage are parasites of many crop pests. So they are beneficial to the crop because the hoverflies will feed on the crop pests. Масалан, Diptera як намуди ҳашарот ки личинкаи он ба ҳашаротҳои зараррасонро мехӯрад ки ин ба растаниҳое ки фоидаовар ҳастанд бисёр муфид мебошад. So through this work and the assessment of the nectar resources available in the UK government will now pay farmers to plant beneficial flower species that encourage all sorts of pollinators, so not just the honeybees, but insects such as the hoverflies, which will combat crop pests. тавассути ҳамчун натиҷаи ин тадқиқот ҳукумати Британияи Кабир ҳозир занбури асалпарваронро таблиғот мегузаронанд ки растаниҳои фоидаоварро, дигар растаниҳои фоидаоварро низ кишт кунанд, то ин ки на танҳо ба занбури асал фоида биёрад, ба дигар ҳашаротҳо низ онро истеъмол карда тавонанд. So one of the other projects